аз меъёри муқаррар гашта меҳмон бештар даъват намуданд. ман дар чорни спискаем номер биромадай чокнам муҳлати ҳамин чиза зиёдтар карда метавонанд. салом тамошобинони барномаҳои сомониён тиҷей. дар бораи ҷарима барои саркашӣ кардан аз хизмати ҳарбӣ камтар суҳбат мекунем. бо диққат тамошо кунед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо ҷарима барои саркашӣ аз хизмати ҳарбӣ ва ҳоҷиталбон дар соли нав зиёд карда мешавад. аз сабабе ки нархи нишондиҳанда дар ҷумҳурии тоҷикистон аз моҳи январ боло меравад, нархи ҷаримаҳоро низ боло бурда мешавад. ҷарима барои саркашӣ аз хизмати ҳарбӣ боло бурда мешавад. ба назардошти боло рафтани арзиши нишондиҳанда барои ҳисобҳо аз 1 январи соли 2025 маблағи ҷарима барои қонуншиканиҳои гуногун дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон пешбинишуда боло меравад. аз ҷумла барои саркашӣ аз хизмати ҳарбӣ дар соли 2025 аз 37 000 сомон то 75 000 сомон ҷарима пешбинӣ мегардад. барои вайрон кардани қонун дар бораи танзими ҷашну маросимҳо, баргузор намудани ҷашни зодрӯз то 9 000 сомон ҷарима таъин карда мешавад. ва инчунин гуфта мешавад ки ҳар нафаре ки барои вайрон намудани тӯй ва маъракаҳо аз меъёри муқаррар гашта меҳмон бештар даъват намуданд, ҷарима нисбати шаҳрвандон ба андозаи 16 500 сомон ва барои мансабдорон боша ба андозаи 42 000 сомон муқаррар мешавад. барои ташкил кардани маъракаи пешвозу гусели ҳоҷиён ва ҳоҷиталбон то 22 500 сомон ҷарима пешбинӣ мегардад. барои сеҳру ҷоду аз 6 то 7500 сомонӣ ҷарима мекунанд. яъне ин ҷаримаҳо аз сабаби боло рафтани нархи нишондиҳанда дар ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки якбора чандин ҷаримаҳое ки мо номбар кардем ёра маблағи супориданашон боло меравад. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволот ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо границаи қазоқистон сафар кардан бихоҳед, агар документҳои будшидагирам дошта бошед, ҳамин одамои боварино ка рақамошон мебирояд, қатишон ҳатман дар тамос бироед. ҳасанович нависонда: ассалому алайкум акаи сорбон, мара дела кардан, документҳом ҳастае, официални кор мекунам, мара метавонанд депорт кардан. дар федератсияи русия вақте ки уголовный кодекс қатӣ шумо парвандаи ҷиноятӣ мисол нисбати шумо оғоз мекунанд ва дар ин ҳолат бале имконият ҳастае ки шаҳрванд баъди озод шудан мисол депортатсия карда шавад. як нафари дигар нависондае ки ҳака паспортум камтараш сайфи байнаш даридай, тоҷикистон рафтанда проблема намешавад. тоҷикистон омаданда проблема намешавад, мақсад вероятност камтарай барои мушкилӣ шидан, лекин аз тоҷикистон ба дигар ҷоҳо рафтан иҷозат наметиҳанд. ҳамин тоҷикистон ки омаден паспортуна нав кунен, и ба манфиати худтон мешавад. шорух нависондай: ассалому алайкум ака, ман дар чорни спискаем номер биромадай чокнам. барои аз чорни списка нест шидани номтон шумо бояд ки қонунӣ кунед тамоми буду боши худтона дар федератсияи русия, яъне ки беҳуҷҷат гаштагиен ё ягон штраф дорен, ҳамёра мушкилиётона ҳал кунен. мақсад ки то 5 феврала муҳлат дорен, ҳеҷ гап намешавад. як нафари дигар нависонда: одамони беақл бисёр ҳар рӯз таможни саюз мешавад. ман фикр мекунам хеле одамои бефаҳм бисёранд ки мисол видеои моро тамошо накарда аз худшон хулоса мебироранд, комментария менависонанд. шумо саволҳои такрориро баъзетон камтар бикунед, мо мақсад ки дар бораҳои чизои такрорӣ гап намезанем. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум ака, мара қатъи якчанд нафар депор гуфтанд, не ки ӯ бачаҳо рафта кор кардестанд, печати анулироватан задагиян, ҳамира аниқаш дар куҷо проверка кунем. вақте ки депорт гуфтагӣ бошанд, шумора ба шумо муҳлат додагиянд ки аз Россия берун бубуроед ва ин чиза агар ки шумо риоя накунед, бо дастгиртон кунанд, муҳлати ҳамин чиза зиёдтар карда метавонанд. ва барои проверка кардан, мисол ҳозир шумо даниётона дар назар доред, дар федератсияи русия тамоми шаҳрҳо шуда ҳамин корхона ҳаст, ҷои мои документи ном дорад, мерем уҷада ҳастаи мақсад возможносте ки проверка бикунем. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум ака, дар Россия ютуб нишон наметад, загрузка мекунад, чхелӣ кунем. аз сабабе ки мисол санксия шидагӣ буд, ба ҳамин хотир дар баъзе ҷоҳош мумкин нишон натиҳад ва бисёри нафарҳо бо тавассути ҳар намуд приложениё
ин чиза кушода мекунанд ва тамошо мекунанд. Баҳодур нависонда: салом акаи Сорбон, оғози даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай сар мешавад? 1 апрел сар мешавад то 27 мая давом мекунад. Як нафар нависонда: салом акаи Сорбон, аэропортҳо маҳкам шидесанд ҳозир. Танҳо ширкати Somon Air бо Внукова тӯли як муддат парвозоша муваққатан қатъ гардонид ва мумкин боз роҳандозӣ шавад. Дигар ширкатҳо мисол ё ҳамин ширкати Somon Air ба дигар фурудгоҳҳо парвозоша ба анҷом расонидесай. Тамошобинони азиз ва гиромии қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.